Ҳамин анекдоти мо барои он бародари ёвонӣ, ки барои мардуми клуб якдо анекдот гуфтага, дар шабакаҳои интернетӣ партофтага. Ҳамон бародари ёвонӣ дар кӯдакиш қатъи очаш Кӯлоб меяд меҳмонӣ. Вақт вақт Кӯлоб меҳмонӣ меяд, феза нигоҳ мекунад, ки бачакҳои Кӯлоб дар ҳамон пушти хона бозӣ доранд. Баъд сини очаш мегӯяд, ки оча, оча, ман нарам қатъи ҳамон бачаҳои Кӯлоб бозӣ кунам. Баъд очаш мегӯяд: майли, бачаам, рав, эҳтиёт кун. Баъд бачааш мебарад, пушти хона дар бозӣ кардан мегӯяд. Давида, давида пеши очаш мегӯяд: оча, оча, ман як бисма ёфтам. Баъд очаш мегӯяд: ку, мара бинам. Очаш мегирам, мебинад, мегӯяд, ки о, бачаам, бисмаи оригинал будай ку. Баъд очаш мегӯяд, дастми бачааш мегӯяд: бачаам, бира, як бисмаи дигар биёз, суми раплиму суми овом шава. Баъд мегӯяд, ки оча, охир кунуда. Ҳамин анекдоти мо барои он бародари ёвонӣ, ки барои мардуми клуб якдо анекдот гуфтага, дар шабакаҳои интернетӣ партофтага. Давида, давида пеши очаш мегӯяд: оча, оча, ман як бисма ёфтам. Баъд очаш мегӯяд: ку, мара бинам. Очаш мегирам, мебинад, мегӯяд, ки о, бачаам, қатъи ҳамон бачаҳои клуб бозӣ кунам. Баъд очаш мегӯяд: майли, бачаам, рав, эҳтиёт кун. Баъд бачааш мебарад, пушти хона дар бозӣ кардан мегӯяд. Ҳамон бародари ёвонӣ дар кӯдакиш қатъи очаш Кӯлоб меяд меҳмонӣ. Вақт вақт Кӯлоб меҳмонӣ меяд, феза нигоҳ мекунад, ки бачакҳои клуб дар ҳамон пушти хона бозӣ доранд. Баъд сини очаш мегӯяд, ки оча, оча, ман нарам.